Исфандиёрҷон, зади воймире ки мерам ами кредит меам, мошина мегирам, гирифтӣ ба? Э, айгиҷо, Саъдиҷон, рафтум, пулам нарасид, я айнаша гирифтам. Айнаша гирифтӣ? Айнаша гирифтам. Э, бовар ки, ами таъриф мекарданд, ки ами мошина роҳати ҷонай, ман бовар намекардам, не ки ай вақте ки мо мошина гирифтем ку, дар ҳақиқатан ман роҳат кардам да. И бовар ки, ами мошина мегирӣ, мешува, бо қоқ мекуна, мешува, қоқ мекуна, бо мегирӣ, дар ҳами сари тор кашол мекунӣ ку, бо ҳами хел бӯи аромат дора, хушат мерада, бу мекашӣ. Соза. Ҳами қасур буда я? О, зурай. Ай, аймам хеле простой нест, айма мешува, хе мешува, хушну мешува ку, бо қоқ мекуна, қоқ мекуна, бо говах утик мекуна. Ам хе хушрӯя ки миём, мепушу, мерам, ам хе. Хушрӯя, аймам нағзай. Э, айтам хитои ай? Не, ма духтари холама гирифтагиём. Ассалому алайкум, маймунчаи ман. Ва алайкум ассалом. Сози, нағзӣ, маймунҷони ман, маймунчаи ман. Омадӣ ку, мада банан биёр, банан. Гап нест, ҳа бача, ман барои ту гап надорам. Банана э проблема нест, ами яхдам пас уҷа ами аровода затар карда фурӯхтесиям, меге ки дар Ҳиндустону ме, бовар кар. Чандта бигирам? Сета? Майли, майли, ҷону хти, ҳаятиш ту мехӯри, ятиши ма, яти дигиша хабар, ҳардумон ду булак мекунем, нис ту мегирӣ, нис ма. Шиши дозим, миём, маймунчаи ман, ма тара бихӯрам, маймунчаи ман. Шид, хоб, ҳамин 10 минут пас миём. Шид, шид, хоб, хай, хай, маймунчаи ман, хай. Майли, тезтарак биё, майли, майли, хай. Маймунчаи ман, о маймунчаи ман, маймунчаи ман, э маймунчаи ман. Чӣ гапае, тинҷия? Кие шумо? Ман директори зоопарк.